то нерӯгоҳи роғун пурра ба кор надарояд ба афсона табдил ёфтани лимити барқ кафолат дода намешавад. ин буд посухи масъулони ширкати барқи тоҷик ба суоли он ки оё имсол ҳам маҳдудияти истифодаи нерӯи барқ ҷорӣ хоҳад шуд ё не. абдулло қурбонзода муовини раиси ширкати барқи тоҷик дурнамои масъаларо ба ду омил, яке афзоиши талабот ба барқ ва дигари сатҳи об бастагӣ дод. дар оянда чӣ қадар истеҳсол мешавад дар мавсими зимистон, ин аслан боз ҳам аз талаботи барқ вобастагӣ дорад, аз истифодабарии барқ ва таъминоти он бошад аз резиши дарёи маҷрои дарёи вахш вобастагӣ дорад. норасоии барқ ман фикр мекунам ки то ҳоло вуҷуд дорад. як умедвории аҳолӣ ин буд ки пайвастани тоҷикистон ба шабакаи ягонаи барқи осиёи марказӣ пас аз танаффуси 15-сола мушкили барқро ҳал хоҳад кард. аммо ба гуфтаи масъулони ширкати барқи тоҷик ин иқдом ҳам наметавонад норасоии барқи тоҷикистонро дар фасли сармо комилан бартараф кунад. дар фасли тираму зимистон ин вобаста аст бо ҳамсояи мо Ӯзбекистон, Қазоқистон, ҳарчанд Туркманистон дар кори параллели пайваст шудагӣ ҳам набошад ва ёам имконият доранд ки ба воситаи хатои интиқоли барқи худи Ӯзбекистон мо ба барқ фурӯшанд. агар имкониятҳошон бошад, иқтидорҳошон агар бошад, имконият доранд ҳам Ӯзбекистон, ҳам Қазоқистон, ҳам Туркманистон ба воситаи ҳам хатои интиқоли барқ дар фасли тираму зимистон имкониятҳошон бо қайд мекунанд агар бошад. эҳтимоли ҷорӣ шудани маҳдудияти интиқоли барқ ба сокинон чанд рӯз пештар дар нишасти хабарии вазорати энергетика ва захираҳои об низ садо дода буд. ба худи истифодабарандагони нерӯи барқ ва мо бояд аз ҳама имкониятҳо истифода барем ва дигар намуди сӯзишвориро ҳам захира намоем. аз он ҷумла ангешт дар ин бора ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чораи зарури андешта истодааст ки истихроҷи ангешт ва таъмини он ба шаҳрвандони Тоҷикистон сари вақт дастрас шавад. нигарониҳо аз маҳдудияти барқ дар тирамоҳу зимистон дар ҳолест ки аз ҳоло сокинон шикоят доранд ки бидуни огаҳӣ сари чанд вақт барои чанд соат бебарқ мемонанд. мақомот ин ҳолатҳоро ба корҳои таъмир ва омодагиҳо ба зимистон рабт медиҳанд. таъмини аҳолӣ бо барқ дар тирамоҳу зимистону баҳор яке аз мушкилиҳои асосии ҳукумати Тоҷикистон дар бештар аз 30 соли ахир гуфта мешавад ки бо вуҷуди бунёди нерӯгоҳҳои зиёд то ҳол ҳалли худро наёфтааст. лимит ҳамасола ба ҷуз аз шаҳрҳои бузург ва вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар тамоми манотиқи дигари Тоҷикистон аз моҳи октябр оғоз мешавад ки 6-7 моҳ то оғози моҳи май давом мекунад. мақомот чанд соли ахир камобии обанбори норакро сабаби лимити барқ унвон мекунанд.